Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва беҳтарин хабар барои мухлисони тоҷик. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night баргузор гардид. Хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнир, муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмм байни Роб Фон ва Марлон Вера хоҳад шуд. Турнир имшаб, аниқтара шаби 3 апрел ба 1 май аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 4:00 ба вақти Москва ва 6:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими муҳорибаҳои асосии турнирро телеканали Матч ТВ нишон медиҳад. ҳамчунин ссилка бе пули пахши мустақими ин турнирро мо дар телеграм-канали худ Паҳлавон ТЖ мегузорем ва шумо метавонед ки дар он ҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо кунед. ссилкаи телеграми мо дар описани видео. Дӯстон, дар телеграм бисёр каналҳо бо номи Паҳлавон кушода шуда истодааст ва мо ба шумо гуфтанем ки онҳо аз они мо нестанд. дар телеграм-канали мо аз 18 000 зиёд обуначӣ аст. дигар каналҳо аз мо нестанд. бисёриҳо ба онҳо обуна мешаванд ва баъд ссилкаи пахши мустақимро пайдо карда наметавонанд. барои ҳамин ҳатман ба ссилкаи дар таги видеоҳои мо буда даромада дар телеграм обуна шавед. топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Ҳамзат Чимаев оиди рақиби ояндаи худ ва оиди суханҳои одамо фикрҳояшро баён кард. одамо мегуфтанд ки Ҳамзат 3 раунд ҷангида наметонад. вақте ки ман 3 раунд ҷангидам, онҳо гуфтанд ки рақибашро фавран шикаст дода натавонист. ман намедонам. одаморо ягон гуна қаноатманд карда намешавад. ман кори худро мекунам, пул кор мекунам, хушбахтона зиндагӣ мекунам. модарам хурсанд аст, аммо бошам шодам, гуфтааст Чимаев. ҳамчунин Ҳамзат Чимаев оиди ки рақиби навбатиаш шуда метавонад фикрҳояшро гуфт. ба ман гуфтанд ки муҳориба бо Ковингтон 100% мешавад. умедворам ки моҳи октябр дар Абу-Даби меҷангам. Абу-Даби барои ман аллакай ба монанди хонаам шудааст. ман дар он ҷо оғоз кардам ва дар он ҷо ба анҷом расондан ва камарбандҳои худро гирифтан мехоҳам. агар ки мо бо ӯ дар берун вохӯрем, фикр мекунем ки ягон кор рух намедиҳад. агар ки ман пеш аз муҳориба бо ӯ ягон кор кунам, ӯ ба пулисҳо занг мезанад. барои чӣ ман бояд ки дар маҳбас шинам? ман хубтарш ӯро дар қафас интизор мешам ва бигзор ки дар он ҷо гап занад. ин гуна шахсоро набояд ки ҷиддӣ қабул кард, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, чӣ хеле ки медонем, Хорхе Масвидал ба Колби Ковингтон дар берун ҳамла кард ва Колби Ковингтон ба пулисҳо муроҷиат кард. Ҳамзат боша ана ҳамин корро дар назар дошта ӯро масхара карда истодааст. дӯстон, чӣ хеле ки мебинем, Ҳамзат мегӯяд ки UFC ба ӯ гуфтанд ки ин муҳориба 100% мешавад ва ман фикр мекунам ки ин беҳтарин муҳориба хоҳад шуд ва боз пресс-конференсияи онҳо бояд ки яке аз пресс-конференсияҳои ҷолиб шавад. дӯстон, чанд рӯз пеш мо дар як наворамон гуфта будем ки ба наздикӣ Муин Ғафуров ба қафас бармегардад ва дар кадом ташкилот ва зидди кӣ меҷангад ба наздикӣ маълум хоҳад шуд ва ана имрӯз ҳамааш маълум шуд. варзигари тоҷик Муин Ғафуров бо яке аз ташкилотҳои амрикоӣ Лигаки Fighting Alliance шартнома баст ва акнун муҳорибаи навбатии худро дар ин ташкилот мегузаронад. акнун варзигари тоҷик Муин Ғафуров бо рекорди 16-4 бо варзигари бразилӣ Хербес де Соуза бо рекорди 15-1 рӯзи 10 июн дар муҳорибаи асосии турнири LFA 134 вохоҳад хӯрд. бояд гуфт ки барои ҳардуи ҷангваро ин дебют дар ин ташкилот мешавад ва аллакай дар муҳорибаи асосии турнир меҷанганд. мо албатта ки ба варзигари тоҷик Муин Ғафуров омодагии хуби беосеб ва албатта ки ғалабаи дурахшон орзумандем. дӯстон, шумо баромади Муинро интизор ҳастен? агар интизор бошед, дар комментария нависен. дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.